мушовирҳо вақте ки мо лоиҳаро соли 12 сар кардем 5 мушовир буд. Аз ин маблағи зиёд барои мушовир сарф мешавад. Ҳамаи лоиҳа бисёр маблағҳои калон мегиранд. ҳар моҳе гӯем як маблағи муайян ки дар ин маблағ мешавад як трактор харид ё як машин. Барои ҳамин ман вақти ҳамкориро сар кардам, вақти мутахассисоро дар ин марказ гирифтам, ҳама мутахассисои вайзда ки дар ташкилотҳои хориҷӣ кор кардагӣ ва тақрибан 80% мутахассисони марказ забони англисӣ, русиро хуб медонанд. ва мушовироне ки мо гирифтам камтар баъди як муддати муайян онҳоро гӯем коргоҳашонро мухтасар карда ва то охир истифода набурдам. Маблағҳое ки дар мушовиро буд барои рушди деҳот истифода бурда истодаем. Инчунин лоиҳае ки марҳилаи дуюм шуд бо намояндагони фонд вақте ки мебинад ки мутахассисони марказ хуб аст ва ё мушовир дар лоиҳа илова намекунанд ва такя мекунанд ба мутахассисони худи ҳамон марказ.